У таджиков есть слово баракат, который в переводе на русский означает успех, удача, счастливый исход. А когда по отношению к человеку используют его в сочетании «одами пур баракат», то оно воспринимается в значении человека, приносящего людям счастье и удачу. Василий Макарович относился именно к таким людям, которые даже после смерти приносят людям счастье, добро, дружбу, вот такие встречи. Анвар Мирзоҳакими Олим, нависандаи номвар ва мутарҷими варзида, бародари шоири халқи Тоҷикистон Аскар Ҳаким дар синни 64 солагӣ оламро падрод гуфт. Ва яке аз чеҳраҳои шинохтаи иттифоқи нависандагони Тоҷикистон ба ҳисоб мерафт. Дили ӯ субҳи имрӯз санаи 13 ноябр аз тапидан возмонд. Соати 16 ҷанозаи Анвар Мирзоҳакими Олим дар қабристони Чилдухтарон дар зодгоҳаш ба хок супорида шуд. Анвар Мирзоҳакими Олим ҳамчунин бо тахаллуси орионмеҳр эҷод мекард. Соли 1956 дар деҳаи Рӯмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров таваллуд шудааст. Вай хатмкардаи донишкадаи давлатии омӯзгории Ленинобод буда, аз соли 1980 дар соҳаи рӯзноманигорӣ заҳмат мекашад. Чанд соли охир корманди масъули маҷаллаи адабии Паёми Суғд буд. Ӯ муаллифи даҳҳо асару достонҳои мустанад, аз ҷумлаи Балогардон, Лолаҳои муҳаббати модар, қиссаҳо аз ислом ва панди Мавлонуи Рум, вақти гули зардолу, макрӯҳ ва шаби 13 мебошад. Ӯ аз соли 1999 узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон буд. Ба гирифтани ҷоизаҳои адабӣ ба номи Раҳим Ҷалил, Камоли Хуҷандӣ ва Садриддин Айнӣ сазовор гардидааст. Солҳои аввалини фаъолияти телевизиони Симои Мустақили Якум Анвар Мирзоҳакими Олим дар таҳияи барномаҳои телевизионии пурмазмун ҳиссаи шоиста дорад. Барномаи токшоуи Чорсӯ аввалин муаллифи барномаи Маърифати Ислом, муҳаррири барномаи Паёми Суғд буд. Аҳли эҷодии ширкати телевизион ва радиои Симои Мустақили Якум ба даргузашти Анвар Мирзоҳакими Олим андӯҳгин буда ба пайвандони марҳум арзи таслият мекунанд. Ёдашон гиромӣ ва равонашон шод бод.